агар ҳамин видео маъқул нашид, бигӯ ту ҳайвонӣ, не ки ин видео маъқулот мешавад. Ҳатман ин видеоро то охирша тамошо кар. Ҳамин рӯз мада як одам гирифт навист, ҳамин гуфт нависагои мара биги гуфт дар видеот бихӯн. Дар картаи ма сума гузарондай, ана гуфт оша чава гуфту, не ки гуфт ҳамин ана чизи мара гуфт, ҳамин гуфт чизои мара нависагои мара албатта бихӯнӣ. Ҳай ки вай сума гузарондай, магарам бихӯнем. Акн намедонам ин чӣ хеле чӣ кардаю. Ман инра ба адабӣ намехонаму, ман адабиро камтар қин мада. Ман хай ба забони кӯчагӣ мехонам, хай адабишам кам мехонам. Хай гӯш кунед, ҳаловат баред. Ҳозир ина мехонем чӣ навишта кардагӣ. Салому сад салому ба шумо. Эй нури дида, агар ту дар куҷоӣ, ман туро меҷӯям, садҳо ҳазор ту наёӣ. Бисёр қиссаи чизеда, қиссае намедонам чизе ҳаста ки ман нафаҳмидам дар бораи чие. Иха гирифтам чӣ кардам, ответ додам, баъд дигар ответ надод, чизро ватсапш киштагӣ. Хай ина давомашро мехонем. Дар куҷои бошӣ набошӣ, ман ёдат мекунам. Агар дар ёдат боша, 45 сомон қарздор будӣ. Акар ҳаминро ман дар видео бихонам, ин чӣ хеле мисоли гап. Хай рӯи хотири сумаш мехонем, дигар чӣ кор кунем. Қарзиро биёр, ту дар куҷоӣ. Мара агар бишиносӣ, ман ҳамон одамам дар Россия қатъият гап мезадам. Дар ёдат ҳастай? Ёрдам карда будам. Ту дар куҷоӣ? Мада як бор занг бизан. Ту дар куҷоӣ? Ин хеле чӣ хеле, инро ман чӣ хеле бихонам, мисоли гап. Интересне ки дар ёдат боша, дар Тоҷикистон чанд ҳазор рубл ёрдам карда будам. Ҳар рӯз дастам мегирифтам, мисоли гап, дар ягон чиқирӣ будӣ, дастам мегирифтам, ай чиқирӣ меровардам та, дар ёдат боша. Номи ман махфия. Ман нома гуфтан наметавонам, не ки ай гапом мефаҳмӣ ки ман киям. Ана ду се удар задагит будам дар парраи гӯшот. Гӯшот сирх шида буд. Гӯшот сирх шида буд. Ана аку фаҳмидӣ ман киям. Барои ҳамон қадар ту дар куҷое бошӣ, ту ҷураи ҷони маӣ. Ман ҳамон сумое ки 45 сомонай, ҳамон сумаро бахшидам та. Интересне. Агар дар ёдат боша, пишакта ман диздагӣ будам. Диздагӣ будам, фурӯхтагӣ будам, дар ёдат боша агар як пишаки навод харида будам. Баъд ҳамон пишак чӣ хел шид? Мада ҳатман ҷавобша бигӯ. Бо эҳтиром, номам махфӣ, ҳамон одаме ки дар бехи гӯшот ду шата задагӣ будам. Ман ҳамоям. Гӯшот сирх шида буд. Хеле короче, мада сума гузаронам, ман лубои хеле чира гап мезанам, мисоли гап. Хай ина дар имрӯза видео ҳамахеле буд. Агар шумо ҳамахеле мисоли гап ё қисса дорен ё ки ягон чиз дорен, ҳамахеле чизҳоро ба пул мо мехонем, мисоли гап. Агар камтар адабӣ боша, камтар бо хай кӯчагӣ боша, бо хай нағза мада осоне хондан. Агар шумо ягон саволе дошта бошед, ҳатман дар поини комментария бинависед, мо ҳатман мехонем.